салом бинандагони хабартиҷӣ. Мақомоти шаҳри Хуҷанд эълон кард, ки корвони иборат аз 140 мошини пурбор аз пойтахти Тоҷикистон ба вилояти Суғд расид. Бинобар иттилои дафтари матбуоти мақомоти шаҳри Хуҷанд, бо супориши Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, бо мақсади дастгирии иҷтимоию иқтисодӣ табибони ҷумҳурӣ ва нафароне, ки ба бемории коронавирус гирифтор шуданд, дар карвони иборат аз 140 мошини пурбор кӯмаки моддӣ аз пойтахти кишвар ба вилояти Суғд расида омад. ба ҳамаи шахсони мубталои бемории вируси нав ба табибони 18 шаҳру навоҳии вилояти Суғд дар ҳаҷми 900 тонна маводи хӯрокворӣ бо маблағи қариб 6 миллион сомонӣ дастрас мегардад. манбаъ қайд кардааст, ки ин маводҳои озуқаворӣ асосан аз молҳои ниёзи аввал орд, биринҷ, равған, шакар, картошка, сабзӣ, пиёз ва дигар хӯроквориҳо иборат аст. ҳамзамон мақомоти шаҳри Хуҷанд зикр кардааст, ки дар қатори мошинҳои маводи озуқаворӣ ба шаҳру ниҳояҳои вилояти Суғд инчунин маводи зарурии доруворӣ оварда шуда буд. илова ба маводи доруворӣ, ки ба табибони беморхонаҳои вилоят сару либоси тиббӣ, ниқоб, дастпӯшак, асбобҳои муҳофизатӣ, моддаҳои безараргардонӣ, антисептика ва дигар воситаҳои техникии тиббӣ кӯмак карда мешавад. мақомоти шаҳри Хуҷанд афзудааст, ки кӯмаки зикршуда табибон ва тамоми беморони ба вируси корона мубтало шуда шаҳру навоҳии вилояти Суғдро фаро гирифта мегирад. Инчунин манбаъ зикр кардааст, ки бо мақсади таври шаффоф, мақсаднок ва суроғавӣ дастрас намудани маводи доруворӣ ва молу маҳсулоти хӯрокворӣ ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва ҳисоби аъзои ҳукумати кишвар, кормандони масъулияти дастгоҳи иҷроии президентии Тоҷикистон, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии паҳншавии бемории коронавирус ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар гурӯҳи корӣ таъсис дода шудааст. бинандагони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. хеле хуб шудааст, ки пойтахт ба вилояти Суғд 140 мошини хеле қариб 1000 тонна ин кӯмаки зиёд аст ва шумо чӣ фикр мекунед? Ҳатман нависед, вирус кай тамом мешавад?